ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони олиқадр. Бисёр пурсишҳо шуд ки нарху навои бозорҳоро ба мо муаррифӣ кунед. Бисёрҳо бовар накарданд ки бисёр бозор арзон аст. Дигарро воҳем мекунанд, ҳатман бовар накунед. Чунки ки ҳамин нарху навое ки дар бозор ҳаст, ман аве мегӯм метиҳам. Сабзи чанд пул бародар? Сабзи 4 кило 10 сомон. Ана мошалло сабзир дидед ана овардам 4 кило 10 сомон. Нигоҳ кунед. Сабзи урутипа. 4 килош 10 сомон сабзи свежи ана. Карчка чанд пул бародар? Карчка 3 сомон. 3 сомон бо ҳая арзонтарашам. Ола 4 кило 10 сомон. Ана 4 килош 10 сомон. Ани 3 килош 10 сомон ана мошинам. ҳазор раҳмат бародар барои хотирдор. Маҳсулоти аввали ниёзи мардам бодиринг. Бодиринг 4 сомон мегон, свежи бодиринг. 4 сомон. Чанд пул 4 сомон бодиринг? 4 сомон. Ана фамилдор чанд пул? 6 сомон килош. Болгари? 6,5. Ҳамаш свежи тоза 6,5. Карам чанд пул? Карам 2,5 сомон, болгари 6 сомон, фамилдорам 6 сомон. Ана пиёзҳои тоза калон. Чанд пул пиёз? 3,5 сомон. Бо ҳаяй майдатар арзонаш. Чанд пул майдаш? 2,5 будай майдаш, калонаш 3,5 сомон. Ана инҷанд ҳаяй 3,5 сомон анами пиёз. Раҳмат. Ана даинҷ тарбуз 4таш 10 гуфтеда айна? 4таш 10 сомон. Айнҷош 5 сомӣ, айнаш 6 сомӣ, айнаш 10 сомӣ, қариб 15 кило зиёда ин. Ана портер пур. Оптиман мефурӯшам бародар. Номер ту чанд ай? 92 845 845 53 53. Бозори гузашта бовар накардед ту бачаҳо, гуфтед ки ҳами гап дурӯғ аст. Ана номери хутошонам гуфтем 845 53 будан. Ана агар ки мехаридгиҳо бошад оптом, ҳамин одам мефурӯшанд. Телефон кунед, заказ кунед, любой ҷо мебаранд, любой ҷои Тоҷикистон. Ана бародаро харбузи калон метровка. Ин дигар ҷоҳонда 60 сомона, инҷанд 30 сомон мефурӯшанд. Ин деҳқони хутошу будай. Нигоҳ кунед. Ана ҳаматон медонед чӣ харбуза ин. Ана аз 30 то 20 20 25 30. А 20 сар мешад. Ана ино 20 25 то 30 сомон. Ана бо харбузҳои деҳқонӣ истеҳсоли ватанӣ метровка инорам. Ана нигоҳ кунед. 25 сар мешад то 35. Номерои телефонту чанд? Агар оптум дар кор шад бачаҳо занг зананд. 600 08 98 92 600 08 98. Ана маърамат одамои нобоваре ки бовар намекунанд нарху навора занг занед, маърамат фаҳмед, пурсед, бинед. Номери ҳами соҳиби харбуз. Ана бародаро бо тарбузҳои калон. Ана одам мефаҳмидагӣ мефаҳмад калон 6 кило боло то чанд килора? То 14-15 кило, 15 килорам зиёда иноҳо. Тарбузҳои калон нархаш чанд гуфтед боло? 15 то 20 сомон. Нигоҳ кунед, калон ай. Агар ки дар кор шавад маърамат заказ кардан дар кор шавад ягон гӯшаҳои Тоҷикистон. Номерои ҳами соҳиби тарбузу мегӯем. Номеро чандам бародар? Як бор дига 930 92 қате 930 79 29. Маърамат одамое ки бовар надоранд. Ана тарбуз худи деҳқон ай. Ана истеҳсоли ватанӣ муҳимаш. Ана маърамат занг занед, гап занед. Ана бародаро ҳама не ҳама арзонӣ. Нигоҳ кунед. Ангури кишмиш перви сорт якум 3 килош 10, яъне 3 сомон 3,5 сомон. Ангур ҳусейнӣ 3 сомон 3,5 сомон. Ани ҳусейнӣ сурх 3 сомон 3,5 сомон ана донаш. Инҷа бо ангури ҷойдорӣ 3 килош 10. Ана маърамат ягон хел воҳима нест, ҳама ҷо арзоне. Ана чӣ тавре ки шумо мебинед, ман худи бозор
بنوار گرفته پیشکشی تماشابینان میگردانیم هر هفته. سیب چند پول گفتید؟ 5 کیلوش 10 سومون نکنید انا سیب پای بازه سودگ ایناش چیه نه ایناش ایناش نه 5 کیلوش دست 2 کیلوش ده 1 کیلوش ده سیبی وطنی همش استحصال وطنی. اکا ایناش چند پول گفتید؟ 9 سومون ایناش 8 سومون 30 درهم ایناش اینم 8 سومون 30 درهم ایناش 8 و نیم ها ابرام وی تیدا کو انا 8 و نیم سومون برنج تازه استحصال وطنی یگون واهمه نیست انا همون نرخ نو معین انا با اینجا ارزون ترش برنج دهقانی 8 سومون 30 درهم چند پول کو 8 سومون 8 و 20 انا 8 سومون 20 درهم. انا چطوری که میبینید روغن 90 سومون 4.5 لیتر 90 سومون 110 120 میگو همش اینو گپای بکوره 90 سومون تا حاضر نرخ روغن. انا برادرو چسنوکی تازه کلون کلونش 14 سومون ها که 14 گفته 14 سومون. این مایداش چند پول؟ انا دو نمودش 9 سومون 14 سومون همش در بازارهای مسجد. اگر با یگون کمبودیا باشد حتما نویسید در کامنتاری ها ما با شما حرکت میکنیم که در مدت های کوتاه جواب گوییم.